ассалому алайкум бинандаи азиз, барномаи сархати хабарҳост ва дар чанд дақиқае ки дар ихтиёр дорем аз муҳимтарин хабару албатта мавзӯъҳои аслии барномаи ахбори озодӣ мегӯем. барнома чанд соат баъд пешниҳоди шумо мешавад ва ҳоло кӯтоҳ дар бораи рӯйдодҳои ахир дар Украина, бозгашти паноҳандаҳои тоҷик ба ватан ва идомаи муноқиша дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон маълумот медиҳем. ширкати Maxar Technologies мегӯяд, аксҳои маҳвораӣ нишон медиҳад корвони низомии нирӯҳои Русия ҳаракатро ба самти Киев идома дода ва дар зарфи 24 соати гузашта то 5 километр ба пойтахти Украина наздиктар шудааст. ширкати амрикоӣ мегӯяд, ки аз аксҳои маҳвораӣ аён аст, ки тонку тӯбхонаҳои Русия тағйири мавқеъ мекунанд ва барои тирандозӣ омода мешаванд. акнун ин нигаронӣ вуҷуд дорад, ки нирӯҳои Русия дар дигарбора барои ҳамла ба Киев омода мешаванд. айни замон Олег Устенко, мушовири иқтисодии Владимир Зеленский, раиси ҷумҳури Украина, гуфтааст, ки ҳамлаи Русия ба иқтисоду зербунёдҳои кишвараш дар ҳаҷми $100 миллиард зарар расонидааст. тавре ҳам дар гузоришҳои қаблӣ гуфтем, ин ҷанг беш аз 1000 муҳоҷири тоҷикро ҳам, ки дар Украина кору таҳсил ва зиндагӣ доштанд, паноҳанда кард. ва субҳи имрӯз бештар аз 180 паноҳҷӯи тоҷик ба Душанбе баргаштанд. ба иттилои сафорати Тоҷикистон дар Олмон, мақомот барои интиқоли шаҳрвандони Тоҷикистон бо ширкати ҳавоии лаҳистонии Интерэйр тавофуқ кардааст. ҳамкорони мо имрӯз ба фурудгоҳи Душанбе рафтанд ва бо чанде аз паноҳҷӯён дар бораи роҳи паймудаашон аз Украина то Лаҳистон суҳбат карданд. бо мондагӣ фақат самолёт дар кор. омданба маблағ нест. шумо худатон Киев будетон ё куҷо, аз куҷо? Киев. гузориш бо суҳбати паноҳандаҳои тоҷикро дар барномаи хабарӣ бо ҳам мебинем. барнома соати 17 ба вақти Душанбе ва соати 15 ба вақти Москав дар вебсайти Радиои Озодӣ ва ҳамин канали Озодӣ видео мустақим пахш мешавад. дар барномаи имрӯз ҳам ба мавзӯи муноқиша дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон бармегардем, ки дирӯз сарзада сабаби марги як марзбони тоҷик шуда буд. бархе аз сокинони Исфара ба Радиои Озодӣ гуфтанд, шаби 11 март ҳам садои тирандозиро шунидаанд. дар ҷамоати Чоркӯҳ чандин хонаҳои мардум осеб дидааст. хабарнигори Озодӣ ба марзи Тоҷикистон бо Қирғизистон сафар кард ва суҳбати сокинону масъулинро аз ин минтақа давоми рӯз дар гузорише аз ҷои ҳодиса хоҳем дид. имрӯз 11 март дар Тоҷикистон рӯзи матбуот таҷлил мешавад. хабарнигорони тоҷик дар ҳоле рӯзи касбии худро ҷашн мегиранд, ки ба гуфтаи созмонҳои байнулмилалӣ озодии баён дар кишвар маҳдуд шуда, таҳдиду таъқиби журналистон солҳои ахир афзоиш ёфтааст. мақомот мегӯянд, интиқодҳо асос надоранд. вазъи матбуот дар як соли ахир то куҷо тағйир кард ва журналистони тоҷик чӣ мегӯянд? ин яке аз мавзӯъҳои дигари барномаи ахбори имрӯзи Озодӣ аст. ба кормандони муассисаҳои давлатии Туркманистон дар ноҳияҳои ҷанубу шарқ фармон доданд, ки дар интихоботи қарибулвуқӯи президентӣ ба писари раиси ҷумҳури феълӣ Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов рай бидиҳанд. гузоришҳо дар ин замина аз вилояти Мари баёнгариён аст, ки мақомот талош доранд интихоботи рӯзи 12 мартро ба нафъи Сардор Бердимуҳаммадов дасткорӣ кунанд. чанд сокини Мари ба Радиои Озодӣ гуфтанд, раҳбаронашон аз онҳо хостанд, ки дар интихобот ба тарафдории президент рай бидиҳанд. интихоботи зудраси президентӣ дар Туркманистонро фақат супурдани қудрат аз дасти падар ба писар медонанд. Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов соли 2006 ва баъди марги Сафармурод Ниёзов раиси ҷумҳури Туркманистон шуд. дар маркази шаҳри Душанбе табақи сабзаи суманак бо баландии 30 метр қомат афрохт. сабзаи суманакро, ки яке аз рамзҳои баҳору наврӯз меноманд, соли савум аст, ки бо ҳамин ҳаҷм дар пойтахт насб мекунанд. Тоҷикистон ҳамасола ҷашни наврӯзро бо шукӯҳ, бо раҳпаймоиву консертҳои калон ҷашн мегирад. ва дар ин лаҳзаи барнома, бинандаи азиз, дар бораи қурби асъори хориҷӣ мегӯем. бонки миллии 11 март қурби расмии 1000 рубли русиро 109 сомонӣ муқаррар кардааст. нархи $1 имрӯз 13 сомонӣ ва €1 14 сомониву 38 дирам таъин шудааст. ёдовар мешавем, ин қурби расмӣ аст ва дар бонкҳои тиҷоратӣ арзиши рублу доллар дар баробари сомонӣ метавонад фарқ кунад.
دوستان عزیز، تشکر از شما که برنامه‌های ما رو می‌بینید و نظرتون رو می‌نویسید. بسیاری از شما این روزها درباره محدودیت‌های برق، وضع مهاجران بعد کم شدن پروازها، بالاروی نرخ‌ها می‌پرسید. با دست دادن امکان حتما به این موضوعها برمیگردیم و سوال‌های شما رو از مقامات و متخصصان می‌پرسیم. و اینجا سرخط خبرها رو به پایان میبریم. بعد از 3 ساعت دیگر، ساعت 17 به وقت دوشنبه و ساعت 15 به وقت مسکو، در برنامه اخبار به خدمت شما برمیگردیم.